محمد رحیم رو соли гузашта теъдоди устодони дорои унвонҳои илмӣ дар донишгоҳҳои тоҷикистон тақрибан ба 1000 нафар кам шудааст. агар солҳои гузашта ба ҳар 16 донишҷӯ як номзади илм дарс медода бошад, ҳоло ба як номзади илм 42 донишҷӯ рост меояд. мақомоти маркази тадқиқоти стратегӣ як сабаби ин амрро маҷбури бознишаста шудани устодони донишманди 63-солаи донишгоҳҳо медонанд, ки соҳиби мактабҳои илмӣ мебошанд. мо дастрас кардем мактуби расмии вазорат бо имзои вазир ба тамоми сохторҳои мактаби олӣ ки нафарои ки синни 60 расидан аз ҳама вазифаҳо мудири кафедра, декан, зандекан кадом вазифаи кас дар сохтори мактаби олӣ озод карда шавад. дар як моҳ дар тамоми мактабҳои олӣ синни 63 ҷавоб доданд ва ба ҳамин тариқ мактаби олӣ ба як мушкилоти бисёр ҷиддӣ рӯбарӯ гардид. муртазо зайниддинов, собиқ мудири кафедраи адабиёти муосири факултети филологияи тоҷики донишгоҳи миллии тоҷикистон, бо тақозои раҳбарият аз вазифаи мудирӣ истеъфо ва нафақахӯр шуд. ӯ тӯли тақрибан 10 сол мудирияти кафедраи адабиёти муосири тоҷик дар факултети филологияи тоҷики донишгоҳи миллии тоҷикистонро ба зимма дошт. ҳамун баҳона шуду вориташон вайшидагӣ нафақа сол гуфтаян ки меохи мувлат дорад карои шӯрои олимон аст ва одам кор кар истодааст ва даври ба кафедра ин қадар обрӯ пайдо кард, нуфуз пайдо кард, мувтим зод бошад. муртазо зайниддинов ба гунаи даҳҳо донишмандони омӯзгори муассисаҳои олии таълимии тоҷикистон ҳамакнун ба сурати қарордодӣ ба шогирдон дарс мегӯяд. бархе аз коршиносон ба ин назаранд, ки дар асл бознишаста кардани мудирони кафедра ва факултаҳои донишгоҳҳо чандон қонунӣ нест. дар академияи илмҳои украина Борис Патон то 100 солаша президенти академияи илмҳои украина буд. академияи илмҳои украина академияи майдашуда нест. 72 институти илмӣ тадқиқот дорад, 41000 коргар. лекин ҳамоно нагуфтанд ки 100 сола инро иваз кунем, чунки эҳтиром ба илм ба мутахассис дар онҷо болотар меистад. аммо вазорати маориф ва илми тоҷикистон мегӯяд, мутахассисон ва донишмандоне ки ба синни нафақа мерасанд, танҳо аз вазифа озод мешаванд, вале тибқи қарордод кори худро дар ҳамон мактаби олӣ идома медиҳанд. дар муассисаи таълимии давлатии донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи Бобоҷон Ғафуров айни ҳол зиёда аз 900 нафар омӯзгор кору фаъолият мекунанд. аз ин миқдори 900 нафар 54 нафар докторои илм мебошанд ва инчунин зиёда аз 400 нафар номзади илм мебошанд. аз ҳамин миқдори 54 нафар докторони илм зиёда аз 30 нафарашон, яъне ки 55%-ро ташкил медиҳад, синну солашон аз 60 боло аст, лекин дар муассиса хушбахтона кору фаъолият карда истоданд. ба эътиқоди ниёзӣ шумораи устодони унвондор дар мактабҳои олии кишвар кам нашуда, балки бештар шудааст. танҳо дар як соли гузашта ҳудуди 1000 номзадҳои илм аз кори донишгоҳҳо рафтаанд. ҳамасола беш аз 60 000 довталаб ба шогирдии донишгоҳҳои тоҷикистон пазируфта мешаванд.